дар марҳилаи ниҳоии чемпионати тоҷикистон миёни футболбозони то 14 сола 10 даста аз қабили се тим аз шаҳри душанбе, 3 даста аз вилояти хатлон, 2 даста аз вилояти суғд, 1 дастаи дигар аз шаҳри ваҳдат ва вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон иштирок намуданд. Рақобатҳо миёни дастаҳо давоми 7 рӯз идома намуд. пеш аз бозии марҳилаи ниҳоӣ тимҳои суғд ва хатлон барои зинаи сеюми ифтихорӣ талош намуданд. дар ин дидор футболбозони навраси дастаи суғд бар ҳамтоёни худ бо ҳисоби 2-1 даст боло шуда нишонҳои биринҷиро моли худ намуданд. барои медалҳои тилло ва ҷоми чемпионати тоҷикистон миёни футболбозони то 14 сола ду мактаби футболии шаҳри душанбе, мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорати олии варзиш оид ба футбол ва солори мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ ба ҳам омаданд. дидори дастаҳо аз оғоз то анҷом ҷолибу диданӣ сурат гирифта бо ҳисоби 4-2 ба суди футболбозони навраси солор поён ёфт. лозим ба ёдоварист ки дастаи солор дар мавсими гузашта дар бозии ниҳоӣ мағлуб гардид ва натавонист ҷомро болои сар бардорад. ба ихрори мураббии тим Алишер Тағоев, онҳо ба ин мусобиқа давоми 1 сол омодагӣ диданд ва тавонистанд ба орзуи деринтизори худ бирасанд. пас аз анҷоми бозии ниҳоӣ дар як фазои тантанавӣ маросими ҷоизасупорӣ доир гардид. дар маросими ҷоизасупорӣ футболбозон, мураббиён, собиқадорони футболи меҳан, намояндагони федератсияи футболи шаҳри душанбе, директори лигаи кӯдакону наврасони федератсияи футболи тоҷикистон, раиси федератсияи футболи шаҳри душанбе, намояндаи кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурӣ ва дигар меҳмонон иштирок доштанд. ҳамчунин дар рафти ҷоизасупорӣ беҳтарин бозингарони дастаҳо, беҳтарин нишонзан ва беҳтарин бозингари мусобиқа бо ҷоизаҳои махсус қадрдонӣ шуданд. дастаи суғд бо нишонҳои биринҷӣ мукофотонида шуд. тими мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорати олии варзиш бо медалҳои нуқра қадрдонӣ шуданд. қаҳрамони мусобиқа тими солори мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ дар баробари нишонҳои тилло инчунин ҷомро низ тори сар бардоштанд. соли гузашта тайёриҳои хуб дида будем, аммо дар бозии ниҳоӣ финалӣ мағлуб гаштем. рӯ афтода нагашта имсол тамринҳоро нахстар, хубтар карда бо дастаи пурқуввати Тоҷикистон ҳам гуфтан мумкин аст ки дастаи мактаби маҳорати захираҳои олимпии шаҳри Душанбе ғалаба карда. ҳар як мураббӣ ба худаш як мақсад дорад. дар оянда мехоҳам ки на фақат аз дастаи ман, аз тамоми ҳамаи иштирокчиҳо дар мунтахаби Тоҷикистон баромад кунанд. ман Салим Раҳимҷон дарвозабони дастаи соломешам ки дар ин мусобиқа сазовори ҷойи аввал гаштем. мо хурсанд аз онем ки дар ин мусобиқа сазовори аввал гаштем ва дар марҳилаи финалӣ дастаи Р-6 шаҳри Душанберо бо ҳисоби 4-2 мағлуб намудем. дар оянда мехоҳем ки ин хел мусобиқаҳо ташкил карда шавад, мо дар онҳо иштирок карда сазовори ҷойи аввал гардем.